Саҳобаҳо мегӯянд, ки мо назди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам нишаста будем. Як ҷавоне омад, шикоят кард, ки эй расули худо, ман падаре дорам. Россияно, гӯш кунатон, бародаро, пул дар хона роӣ мекунам, падарам пулҳои мана напурсида истифода мебарад. Ҳамин ҳаққа падар дорад ё неми? Фарзанд аз болои падар, расулаллоҳ аз болои падар шикоят мекунад, ки падарам пуле ки ман роӣ мекунам, падарам мехӯрад. Ҳабиби худо гуфтан: ро падар тагир биё. Ин фарзанд назди падар рафт. Мусафеди ранги ин, гӯем ки мардакҳои мо пир буданд, ришо сафед буданд. Гуфт: падар, гуфт, шуморо расулаллоҳ даъват карданд. Расулаллоҳ шуморо, гӯем ки ҷуғ зада истодем, пеши пайғамбар бед, фарёд доранд. Падари мӯйсафед гуфт: барои чӣ? Ман аз болои шумо дар расулуллоҳ шикоят кардам. Мӯйсафеди пир гуфт: шикоят карде? Гуфт: шикоят кардам. Гуфт: барои чӣ? Пули мана мехӯред, гуфт, шумо. Гуфт: ҳозир пеши расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам худам мерам. Фарзанд, бародарони азиз гиромӣ, падару модар фарзандое ба ин хотир калом намекунанд, ки шикоят кунанд. Гуфт: ту рафтан гир, ман ҳозир аз пуштат мерам. Падари пир беихтиёр гирья мекард, ашкҳо мерехт, ришои муборак тар шуд. Гуфт: чӣ гуна пеши расулаллоҳ равам, ки фарзандам дар пеши мардум аз ман шикоят кардааст? Дар раҳ омад, дар зеҳнаш як шеър гузаронд. Ҷабраили амин пеши ҳабиби худо омад, гуфт: расулаллоҳ, ҳозир ҳамин падари ҳамин бачаак мебиёд, мӯйсафеди пир. Дар раҳ омад, ба хуни ҷигар аз зеҳнаш як шеър гузарон, ба забонаш қироат кардагӣ нест. Вақте ки назди ту расид, ту аввал ҳамун шеърро пурс, баъдан, гуфт, ҳукм кун. Мӯйсафеди пир асоя гирифт, хам шуд, хам шуд, пеши фарзанд омад. Пеши расулаллоҳ ҳама нишаста буданд, хиҷил буд. Гуфт: расулаллоҳ, фарзандам аз болои ман шикоят кард. Гуфт: бале. Гуфт: ман ин пулу моле ки бар фарзанди ман дошт, ман барои худам расход накардам, барои аппаву хоҳарош расход кардам, барои хони худаш расход кардам. Ҳабиби худо гуфтанд: исто, да я шайх, ин гапҳоя гузор. Дар раҳ меомадӣ, дар зеҳнат чӣ шеър гузаронидӣ? Гуфт: ҳабиби худо, ин шеър ба зеҳни ман гузашт, ман ба забонам қироат накардам, ту аз киҷо хабардор шудӣ? Гуфт: мана аллоҳ хабардор кард. Гуфт: дар пайғамбарии ту, гуфт, бо ман имонам қавитар шуд, ки ман ба забонам ҳаракат накардам, ту аз киҷо донистӣ? Гуфт: шеъра қироат кун. Маънои шеър ҳамин ки гуфт: эй фарзанди азиз, ту аз хурдӣ то ҳозира бисёр бемор мешудӣ, ман шабаҳо хоб намекардам, ҳазор ҳазор маблағ барои ту сарф мекардам. Ту калон шудӣ, пулкоркун шудӣ, ман ҳамон қарзама напурсидам. Вале ту бемор мешудӣ, ман то хонаи табиб туя мебардоштам, медавидам, дарди дастама намефаҳмидам. Он чизе ки дар дили падар буд, падар барои расулаллоҳ гуфт. Баъдан ҳабиби худо гуфтанд, ки анта ва малука лиабик, эй ҷавон, ту худат моли мулкат аз они падарат ҳастӣ, пулу молат худатам моли падарат ҳастӣ. Инна авладакум мин атяби касбикум факулу мин амволиҳим. Равоҳу ибни Моҷа. Гуфт: ин фарзандаҳои шумо, ино ҷигарҳои шумо ҳастанд, шумо ҳақ доретон, ки напурсида моли фарзандатро хӯр, истифода бар. Ва имрӯз напурсида истифода бар, фарзанд падара мезанад. Дигар падарон наметавонанд аз пули фарзандаш як шашлик харида хӯрад. Ҳамон квитансияҳои роӣ кардага ҳисобот метиҳад якта ба якта, барои нафси худаш намехӯрад. Як нафар қисса мекунад, мегӯяд: тағом бемор шуд. Тағома хабаргирӣ омадам, синни солаш калон буд. Тағом 4 писар дошт. Ҳама писарош дар ҳамин гӯям ки вазифаҳои баланд баланд буданд. Саргардони кор буд, чӣ буд, аз ҳоли падар хабар намегиранд. Ҷиҳанашам мегӯяд: бачаҷон, ғанимат шуда мондам ман, тағо дар ҷиҳан мегӯяд. Ҳамин рав як сарам бошад, 1 килоям бошад, ангури ҳусайнӣ биёр. Дилам дар ҳамон ангур рафтамон. Аз дар ҳар як бачаҳом телефон карда гуфтам дилам ангур мекашад, бачаҳом наварданд. Ё фаромӯш карданд, ё ташвиши корошон буд, ё наоварданд. Баъдан гуфт даво рафтам бозор, пеши бозор ангур овардам, тағом 2 дона хӯрду даст бардошт бо ашкҳои пур аз ҳамин тар гуфт: бачаем, баракат ёб. Он чизе ки аз бачаҳо мехостам, бачаҳо навард, ту овардӣ, баракат ёб. Гуфт ҳамин хел дуо карду гуфт 4 фарзанд ягонташ набуд, тағом аз дунё дар ҳамон болои рони ман гуфт ҷона ба ҳақ таслим кард. Баъдан хона омадам, либосама алиш кардам, тағома гӯр кардем. Як рӯз гуфтам маърака ҳаст, бачаҳош гуфт ҳамин қадар харид кард, хабар кард ки биё гуфт. Гуфт дигар поҳом намекашид ки хонаи тағом равам. Рафтам дар дарсархон, чизе ки нест нест, ҳама чи ҳаст, ҳама чи ҳаст. Пешонашон бастагӣ, мардума қабул доранд, гӯшт ҳаст, ҳама чи ҳаст. Баъд худам ба худам гуфтам мурд табори 4 фарзанде ки падарат дар ангури ҳусайнӣ зор шуда мурду, ту дар мардум гӯшт берон метӣ. Баъди маргаш дар сари қабраш гиристанҳо чӣ суд? Э бародари азиз, вақте падару модарама мурданд, ту дар зиндагиаш хизмат накунӣ, баъди мурдан болои қабри вай рафта чӣ гиря мекунӣ? Чӣ миёнта мебандӣ? Аз қафои тобуташ 100 дод гуфтанҳо чӣ суд? Ҳолате зинда буд, қадраш накардӣ нохалаф, санги беҷон дар сари қабраш гузаштанҳо чӣ суд? Дар зиндагӣ ҳурмату иззат накардӣ, баъди мурдан чӣ санг мешинонӣ? Чӣ катеж мебардорӣ ту? Чӣ мақбара мекунӣ? Чӣ зиёратгоҳ мекунӣ? Солу моҳҳо хоб буд, бемор нарафтӣ диданаш. Ин замонҳо болои хокаш по ниҳоданҳо чӣ суд? Хос боре то бубинӣ қомати хамгаштааш, рӯ ба сӯи хонааш акнун давиданҳо чӣ суд? Охос дар зиндагиаш як бор қомати хамаша бинӣ надидӣ, баъди мурдан чӣ даву дав мекунӣ? 37 40 солаш ин ҳама беҳуда аст. 37 40 солу ин ҳама беҳуда аст. Мисли каргас рӯи хонаш ин париданҳо чӣ суд? Дар зиндагиаш бародар як хизмат накардӣ, баъди мурдан чӣ расходи калом мекунӣ? Қола расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам: ман вадаъа таоман тайибан фи байтиҳи ва акалаҳу дуна волидайҳи ҳарамаҳу ллоҳу лазиза таоми лҷанна. Ҳабиби худо гуфтанд ҳар он фарзанде ки таомеро дар даҳонаш мегузораду мехӯрад, дар хонаи худаш падару модараш дар ҳамон хона нестанд, худованд таомҳои лазизу бомаззаи ҷаннатро барои ҳамин фарзанд ҳаром мекунад. Кадом фарзанде ки дар хонаи худат гӯштберон мехӯрӣ, аз ҳамон гӯштберон дар падару модарат наовардӣ, ту ба омади ҷаннат нашав ки таомҳои ҷаннат барои ту ҳаром.